имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи Файзобод ташриф оварданд. Сарвари давлат дар доираи ин сафар дар маросими ифтитоҳи як қатори иншооти таъиноти гуногун ба хусус толор ва майдончаи варзишӣ иштирок карданд. 20 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ дар ноҳияи Файзобод нахуст дар маркази ноҳия 2 майдончаи варзишӣ ва маркази хизматрасониро ифтитоҳ намуданд. иншооти варзишӣ аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Ҷамшед Ғафуров бунёд гардида аз 2 майдончаи универсалӣ ва ҳуҷраҳои ивази либос, мағоза ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. мо сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дастгирӣ намуда барои ободии кишвари худ саҳми худро мегузорем. мо дар ноҳияи худамон бо ёрии бародаронамон 2 майдончаи варзишӣ кушодем барои ҷавонон ки имрӯз омада ба варзиш машғул шаванд ва аз корҳои беҳуда дасткашӣ намоянд ва миннатдоргии худамонро ба пешвои миллат баён менамоем. Дар оянда боз ҳам мехоҳем чунин иншоотҳои калонтару зеботар ва замонавӣ ба истифода диҳем ва саҳми худро дар пешрафти ватани худ гузорем. атрофи иншоотро дарахтони сояафкану ҳамешасабз зинат бахшидааст. дарозӣ ва паҳнои ҳар як майдонча 40 ба 20 метр буда он тибқи талаботи меъёрҳои муосири сохтмонӣ бунёд гардидааст. зимни шиносоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода масъулинро ҷиҳати тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва оммавигардонии варзиш хусусан миёни ҷавонону наврасон ҳидоят намуданд. хурсандиовар аст ки бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Файзобод 2 майдончаи варзишӣ ба истифода дода шуд. мо бачагон аз беҳудагардӣ даст кашида ба обу тоби додани бадан ба варзиш машғул мешавем. ман миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонам ки чунин майдончаҳоеро сохта ба истифода доданд. пеш вақт майдончаҳои варзишӣ аз он ҷумла футбол, баскетбол, волейбол буданд, аммо бо сатҳи замонавӣ набуданд ва бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат имрӯз 2 майдончаи варзишӣ бо тарҳи замонавӣ сохта ба истифода дода шудаанд ки мо дар вақтҳои холӣ ба варзиш машғул мегардем. ман хеле хурсандам ки муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки мо дар шаҳраки Файзобод ба мо 2 майдончаи варзишӣ шудааст. ман кӯшиш мекунам ки аз бекорагардӣ даст кашам ва ба варзиш машғул шавам. варзиш гарави саломатӣ мебошад ва барои обу тоб додани бадан мебошад. ман миллатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон баён мекунам. мавриди зикр аст ки дар деҳот ва маркази ноҳияи Файзобод айни замон беш аз 70 майдончаи варзишӣ ва 30 толори машқу тамрин фаъолият менамоянд. маҳз ҳамин шароити созгор сабаб шудааст ки дастовардҳои варзишгарони ноҳия дар мусобиқаҳои дохилию байналмилалӣ беҳтар мегардад. ҳамчунин имрӯз пас аз шиносоӣ аз намоишгоҳи дастовардҳо ва ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Файзобод асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон толори варзиширо ки дар маркази ноҳия бунёд гардидааст ифтитоҳ намуданд. 20 сентябр пас аз шиносоӣ аз намоишгоҳи дастовардҳои аҳли заҳмати ноҳияи Файзобод асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон толори варзиширо ки дар маркази ноҳия бунёд гардидааст ифтитоҳ карданд. хуш омадед пешвои муаззами миллат. дар толори варзишии навбунёд президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷавонони саодатманду сарфарози ноҳия бо рӯҳияи болидаву самимияти беандоза ва садоқати бепоён ба пешвои муаззаму маҳбуби худ истиқбол гирифтанд.
дар рафти шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки толори варзишӣ зиёда аз 400 ҷойи нишаст дорад ва асосан барои баргузор намудани бозиҳои футболи хурд, волейбол ва баскетбол пешбинӣ гардидааст. Иншооти мазкур бо дастуру ҳидоятҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фармоиши дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд шудааст. дар толори варзишӣ 2 ҳуҷраи барҳавои ивази либос, 2 ҳаммом бо ҷойгиришавӣ, 6 нуқтаи обозӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрасон мавҷуд аст. бо мақсади таъмини гармӣ дар мавсими сармо, дохили иншоот пурра бо шабакаи мутамаркази гармидиҳӣ ки тариқи нерӯи барқ фаъолият мекунад муҷаҳҳаз гардонида шудааст. илова бар ин дар иншооти варзишӣ системаи ҳавотозакунӣ васлу насб гардидааст ки барои мутадил нигоҳ доштани ҳавои дохили толор нақши муҳим мебозад. толори варзишӣ дар шафати варзишгоҳи марказии ноҳия бунёд шуда масоҳати умумии бино 957.3 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар самти ободу зебо ва хуррамгардонӣ саҳн ва атрофи иншоот кабудизор буда гулу бутаҳои ороишӣ ва дарахтони ҳамешасабз шинонида шудааст. ҳамчунин барои таъмини бехатарӣ дар дохил ва беруни толори варзишӣ 8 адад камераҳои назоратӣ насб гардидааст. бо бунёд шудани иншооти замонавии солимгардонӣ шароити арзанда барои баргузор кардани мусобиқаҳои варзишӣ фароҳам гардид. акнун насли наврасу ҷавони ноҳия имкон доранд ки дар вақтҳои озод аз омӯзиши барномаҳои таълимӣ ба машқу тамрин машғул шаванд ва аз имконияти муҳайё гардида бо самар истифода баранд. ҳадаф аз бунёди чунин толорҳои муосири варзишӣ дар миқёси мамлакат бо дастгирӣ ва ғамхориҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш ва ба ин васила ташаккули тарзи ҳаёти солим дар байни ҷомеа мебошад.